кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Садриддин Айнӣ, кӯчаи Алхитой, 3 этажай, 28 сотиқ замин, 16 дар хона, шикатур дора, документаш 100%, об светаш доимӣ ҳаст, ҷои гову молам ҳастай, мактаб, масҷид дар наздикишай. нархиш 900 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар Москва, Пушкинский район, город Красноярский. 6 сотиқ замин, коробка, шикатур кардагиан, трезаҳои қиматро задагиан мегам. киришашам киришаи хуб аст. нархиш 2 миллион рублай. ё алиш карда мешавад мега ба хонаи дар Тоҷикистон буда. агар ба шумо маъқул бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар ноҳияи Ҷайҳун. хона коробка аст. фақат болошам бепӯшӣ, зиндагӣ мекунӣ. об светаш ҳаст. 6 сотиқ замин дорад. нархиш 70 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. срочно фурӯхта мешавад. соҳибиш мега срочно пул лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯшад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастай. салому алейкум сози. ҳамин бародарое ки дар Қазоқистон кор мекунанд, ана миёра парту ҳам бинанд дар ҳам Қазоқистон ҳастаид. бошанд агар дар ҳамо Қазоқистон бигарданд, кор мекунанд, ҳамҷа зиндагӣ мекунанд, ана ми собунора биёванд, ман номерома мемонам, ҳамира роӣ кунанд, чизи дар Корея ай ҳеҷ ҷо ёфта наштеста. ҳамин Қазоқистон да меган производителя, ҳамин бародарои Қазоқистон дагиё бинанд, ёфта битонанд, ай ҳамуҷа бисёр дархӯрайда. ина ҳами сурат роӣ кардагим, ҳами собуна ҳай. собунае ки ҳами почаҳое ки оча отамона ими валикос шидагиянд, варам кардагиянд, гашта наметонанд. инами ёда фоида дорад. инами суратҳоро партоен, инами дар Қазоқистон будаги чи аз иду Қазоқистон будаги одамо агар ёфта битонанд, ҳамира роӣ кунен. номерома мемонам, дар ҳами занг занам, ман мехарам ҳамёра. раҳмат бародар, раҳмат. ҳами касе ки дар ҳами Қазоқистон ҳастанд, ҳамо метонанд ёфта яке чизи дар коришид. ҳами номерома мондагиам, ҳами бародаро дар Қазоқистон бошанд, биёванд иншоаллоҳ, дар ҳами номеро занг зананд иншоаллоҳ. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар шаҳраки 5, кӯчаи Сомонӣ 2, 3 дар хона, 8 сотиқ замин, документ дора, об светаш ҳаст. нархиш 80 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад.
рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар Россия. 8 сотиқ замин, 2 комната, 1 веранда дорад. хона қарор дорад дар город Белов. баняш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. нархш 450 000 рубл. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар ноҳияи 5, деҳаи Сомони 2. 4 комната, 1 калидор ҳастай, баняш, туалетш ҳаст. оғилам дора. 20 сотиқ замин. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. нархш 160 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар Дӯстӣ, рӯбарӯи бозорча. дар 4 этаж қарор дорад. духонага 50 метри квадратӣ. ремонтш миёна. садик, мактаб дар наздики шаҳр. нархш $30,000. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар ноҳияи 5, деҳаи Сомони 2. 4 комната, ошхона, баня ҳастай. гирдаш маҳкам. хона ҳама ҷош 100%. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. ремонтош ҳаст. 20 сотиқ замин дора. документош ҳастай. нархш 150 000 сомонӣ. боз маслиҳат карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инем қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава.